салому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 8 апрели соли 2025 инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. мана бисёр дӯстои наздики мо имрӯз омаданд ҳашари умуми халқӣ кор кардаи мана Абдураҳмон, Аҳмадбой, Мулло Иброҳим ҳамашо қаҳрамонои меҳнати социалистӣ. заминба кор кардагӣ, бисёр ҷойҳои обод кардагӣ. мана меҳнат шараф аст гуфтин. меҳнат кардед як ҷо обод мешавад. ҳаракат мекунед, хун медавад, фишори хун мӯътадил мешавад, асаб ором мешавад. хӯрда хоб кардед, тез мемӯред. барои ин бояд ҳаракат кунед. ҳаракат ин ҳаёт. мана гулҳои гуногун. худо хоҳад аз рӯзи 15 апрел ин осоишгоҳ корба шурӯъ мекунад. беҳтарин ҷо. мана инҷа бо чанд меҳмони дига аз Хуҷанд омадагӣ барои ёрдам кардан ки ҳамин дастгирӣ кунем, ҳаминҷо обод шад, фоидаи мо халқу миллат барасад. саломат бошед то 100 сола шавед.